дар нимсоли гузашта дар тоҷикистон барои бештар аз 5000 мансаби холии давлатӣ озмун эълон карданд. вале барои аксари чунин ҷойҳои холии корӣ озмун ё сабқати кор дар идораҳои давлатӣ сурат нагирифтааст. нимсолаи якуми соли равон 203 озмун дар мақомоти давлатӣ баргузор гашт. мансаби холӣ озмун эълон гардида ба 2061 мансаби холӣ бо иштироки 2656 нафар озмун баргузор карда. дар натиҷаи чунин озмунҳо танҳо ба 1837 нафар тавсия дода шудааст ки дар мансабҳои холии давлатӣ кор кунанд. аз директори агентии хидмати давлатӣ пурсида шуд ки чаро таваҷҷӯҳ ё ҳузури хоҳишмандон барои ширкат дар озмуни ишғоли мансабҳои давлатӣ кам шудааст. яке аз сабаби асосӣ ин муқаррар шудани маҳдудиятҳо ва мамониятҳои зиёд барои қабул ба хизмати давлатӣ аст. мо як қатор инҳо ҷиддӣ ҳастанд ва на ҳар як нафар ба ин маҳдудияту мамониятҳо мувофиқат мекунад. вай гуфт дигар кормандонашон ҷузъиёти чунин талаботҳоро шарҳ медиҳанд. дар онҷа аз донистани забони давлатӣ оғоз мешавад вобаста ба категория чандуме ки бошад сатҳи донистани забонҳои хориҷӣ, донистани таърих, фарҳанг, донистани таърих, тамаддуни миллати Тоҷикистон, сатҳи маҳорати кор бо технологияи муосир. вале ба назари бархе таҳлилгарон сабаби камтаваҷҷӯҳӣ ба хидмати давлатӣ дигар аст. кам будани маош наметавонад ки рақобат барои ишғол кардани ҳамин мақоми корманди ин ё он соҳаро ташкил кунад. албатта ҳавасмандӣ ё ки рақобат танҳо барои ҳамон ҷойҳое мешавад ки маоши кам дошта бошанд ҳам, вале имкони пайдо кардани дастмузди иловагӣ бо ин ё он роҳ доранд. тибқи иттилои расмӣ маоши миёнаи хидматчиёни давлатӣ дар тоҷикистон 1738 сомонӣ баробар ба каме бештар аз $160 амрикоиро ташкил медиҳад. сокинон дар бораи кор дар идораҳои давлатӣ назари гуногун доранд. сабабаш кори давлат хубай бо стаҷи корӣ мерава оянда дар хубай. мақсад кори давлат ки небо хубтар ай кори чида ғайри давлатӣ да. маоша мегирӣ ё мераи сар форма мекунӣ ё ки фарзандуто мехӯрӣ мепӯшонӣ. ҳама ҷиҳаташ фикр кунӣ 1700 чит мешавад. озам як квартира ёфта метунӣ 200-300 сум да. наметунӣ ё? значит акина нигоҳ кун 300 сум қопи ордод мешавад. 105 сум 110 сум роғана. дар тоҷикистон бештар аз 18 000 хидматчии давлатӣ буда масъалаи ба кор гирифтани мутахассисон дар идораҳои давлатӣ ва ҳаҷми маошу шароити онҳо аз мавзӯъҳои баҳсбарангез аст.